Дарди дандон дорум, дарди дандон дорум. Охи худо биреза ҳамо дандонои кирм задагӣ. Дарди дандон дорӣ, рав як ҷо дандонота табобат ки. Пад дарди дандон дорум гуфта дод задӣ, на гӯши ман ай кор монд. Манам буром гӯшум дард мекуна гуфта ваъз кунам. Ношигри ту бори, ака ҳофизо мурдану ту ҳофиз шудӣ. Кадучаи носкашӣ бори. Ҳами Гулсумби кинои Мадагаскар миллион просмотр мегираву, неким корое ки ба фоидаи мардумай, ба фоидаи ҷомеай, вообще дастгириш систай. Вообще ҳами видеоро поделиться кунен, дастгирӣ кунен. Ҳами бародаре ки суратша дар ин ҳамиҷо ҳозир мемонам, ҳами одам номуш Амонбек, 13-14 рӯз мешавад, ки ҳамроҳи хонагиҳошон, ҳамроҳи хешу таворуш дар тамос нест. Охирон бор дар Санкт Петербург, дар метро Ломоносовский, деревни Нонсарапов, племени заводда кор мекарда. Охирон бор дар ҳамуҷа буд, пеши магазини Магнида. Баъд ай ҳамуҷа беному нишон шудагай, ҳамо адресш рафтагиан, ёфтагиш нестанд. Оз ман суратошо дар ин иҷа мемонам. Илтимос, барои ёфтани ҳами бародар кӯмак расонен ва кадом нафарое ки дар ки ҷо қарор доштани ҳами одама дона, дар ҳами рақамҳои дар рӯи экран буда занг зана. Ин бародар шай, рақамҳои телефони аккашай, дар ҳами рақамҳои телефон занг зана. Ини видеоро дастгирӣ кунен. Чемини дарди дандон доруме гуфта дод мезана ношигриш Гулсумбира. Чем видео ина дастгирӣ кардана, ини видеоро дастгирӣ кунен, ини бачаак ёфт шава, иншаалло хурсандӣ я оила, хурсандӣ мову шумо. Модари ҳамин хурсанд меша, барои дуо мекуна. Ин хуб нест. Дар бораи ҳаҷи умра дар видеомон 10 бор зиёд гап задем. Бародаро бисёр нависондианд, ки ҳаҷи фарзирам ҳамин ширкат равон карда метавонад. Бале, бародаро, ҳаҷи фарзирам равон мекунен. Иҷа давози ман маълумотоша пурра мемонам ва рақамҳои телефонам дар ҳамин ҷа мемонам. Занг занен, ҳамроҳи ҳамин қори худаш суҳбат кунен оиди ҳама нарх навош, чӣ сафар кардан, кай, чанд сум, ҳамаш пурра маълумототона гирем. Одамои бовариян ва роҳбаладои бо таҷриба доранд, ки ба се забон озод суҳбат мекунанд. Мақсад, ҳам забони арабӣ, ҳам забони тоҷикӣ, узбекӣ ва ҳам забони русӣ қатӣ суҳбат мекунанд. Чор забон қатӣ озод суҳбат мекунанд ва таҷрибаи кории чандсола доранд. Занг занем, ҳамроҳшон чахчах кунем.